یک созмони таҳқиқотӣ иддао кардааст ки дар Русия ҳудуди 800,000 нафар дар шароити ғуломи ба сар мебарад ва аксарияташон муҳоҷирон аз ҷумла муҳоҷирони кории тоҷик ҳастанд. дар гузориши тозаи Global Slavery Index ки бунёди Волкфри таҳия кардааст омадааст ки айни замон дар Русия на камтар аз 794,000 ғуломи муосир ба сар мебаранд. ҳамкорам Абдулла Ашуров бо муҳтавои ин гузориш ошно шуд. Абдулла салом. Киҳоро созмони Волкфри ғулом шинохтааст ва ғуломони асри нав ба кадом корҳо ҷалб мешаванд? салом шаҳло. ин созмон аз ибораи ғуломи муосир истифода мекунад. муҳаққиқони ин созмон мусодираи ҳуҷҷатҳо маҳдуд кардани гашту гузор дар як маҳдудаи муайян зуран кор фармудани инсонро ҳамчун ғуломи муосир эътироф карданд. як нав ғуломие ки дар Русия солҳои ахир густариш пайдо кардааст, ғуломии шаҳвонӣ будааст. муаллифони ин гузориш менависанд барои ғуломии шаҳвонӣ занон, духтарон ва ҳатто ноболиғон аз кишварҳои осиёи миёна ҷалб мешаванд. хуб, агар ба мавзӯи ғуломии шаҳвонӣ таваҷҷӯҳ кунем, оё ягон тафсилоте дар ҳамин маврид ҳаст дар гузориш Абдулло? бале шаҳло, ба тасвири бунёди Волкфри бисёре аз бонувон бо ваъдаи ҷойи кор ба Русия мераванд ва дар аксар ҳолатҳо кордиҳандагон ба онҳо гӯё пешакӣ пули таҳияи санадҳо ва харҷи роҳро пардохт мекунанд. вақте даъватшаванда ба макони кор ки маъмулан меҳмонхона, маконҳои дилхушӣ ва ё фоҳишахонаҳо мерасанд, кордиҳандагон бо баҳонаи қонунӣ кардани санадҳои будубош шиносномаҳои онҳоро мусодира мекунанд. бо мусодираи шиноснома гардонандагони бизнеси шаҳват аз ҳолати оҷизонаи ба дом афтодагон истифода намуда онҳоро ба танфурӯшӣ маҷбур карда маъмулан монеи берун рафтани онҳо аз ҳудуди меҳмонхона ва ё фоҳишахонаҳо мешаванд ки ба эътирофи муаллифони ин гузориш як нав ғуломии муосир аст. бо ин нави истисмор фаҳмо шуд, боз дар кадоме аз арсаҳо нерӯи ғуломон истифода мешудааст? ба навиштаи созмони Волкфри аз нерӯи муҳоҷирон дар соҳаи сохтмон, кишоварзӣ ва ширкатҳои тамизкорӣ истифода мекунанд. муаллифони таҳқиқот мегӯянд ки ба фарқ аз шаҳрвандони комил ҳуқуқи Русия, вазъи муҳоҷирони хориҷӣ аз ҷумла сокинони кишварҳои осиёи миёна дар ин кишвар ҳамоно заъфпазир аст ва бисёр корфармоён аз ин ҳолат суистифода мекунанд. ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русия мегӯянд бо арзёбиҳои ин созмон розӣ нашудан душвор аст, чунки бисёри муҳоҷирон ташнаи кор ба хотири пайдо кардани даромад бо шароити кори бидуни расмиёти қонунӣ ризо мешаванд ва дар ҳолати ноозод ва ё вобаста аз кордиҳанда боқӣ мемонанд. мисоли роиҷ ва ошкорои ба ҳолати ғуломӣ даровардани муҳоҷирон маҳрум кардан аз санадҳои расмӣ мебошад. баъдан аз он кордиҳандагон аз бозгардондани шиносномаҳо сарпечӣ мекунанд ва аз меҳнати арзон ва беҳуқуқи муҳоҷирон суистифода мекунанд. хуб, умедворем ки ҳаргиз муҳоҷирон ба доми ғуломӣ нафтанд. ташаккур Абдулло барои суҳбат.